Харобе. Ина. 8.5 ҳазор. Ина 8.5 ҳазор кайса. Қишидаги 8.5 ҳазор. Ҷой мек бқа. Нархи чанд ака? Бқай ала бала. Нархи чанд? Ина бқа. Нархи чанд ака? Ина бқай сирх. Иша чанд кай ака? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷи хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза мо буқоҳоро ба навор гирифтагим. Нархҳои буқоҳоро иншааллоҳ имрӯз бохабар мешавед, бародарон, ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар канали мо подписаться карда бошед, бародарон. Ҳазор раҳмат. Дар бахш зангула ҳай, ҳамун зангуларо гирён кунед, то ки аз ҳар видеои мо мепартоем, шумо пешакӣ бохабар шавед, бародарон, ва ҳамун класси бобигирро фаромӯш накунед. Худованд ҳамаи бародарои моро нигаҳдор боша. Мо боша видеоро сар мекунем, бо диққат тамошо кунед то охирша, бародарон. Ина бқай боқидагӣ. Нархаш 20 ҳазор сомонаш гуфтаисан. 30 ҳазор? 30 ҳазор сомонаш гуфтаисан. Ҳар диша дасти мега? Ҳар диша 30 ҳазор гуфтаисан. Омада. Ҳарша 30 ҳазор мега? Мега. Ҳарша 30 ҳазор мега? Ина бқо. Ина бқоҳо. Нархош чандия нака? Кадом ду тагара? Ами ду тагара. Ёра ғиё савдо кисай ку? Уна ғиё савдо кадесай молора. Нагуфтеси ба худо. Нагуфтеси, гап назадеси ба худо. Хай нархош чандиян? Навиша 73 кадесиян, уша 72. 7200, 7300. Ё чандиян? Ёша 4 тара 72 кеса. 4 тара 72. И дуташи? Садқо. Ора гуфтеси болиши ага. 8000 гуфтайсан, он ҳеҷ ка гуфтагиш нест. Ина буқоҳо барои боқидан. Ина буқа. Буқаи ала бала. Ин нархи чанд ака? Чанд савдо шид? 8.5. 8.5 ҳазор савдо шид. Буқа. Ё чандиян ака? 13 ҳазор ака. 13 ҳазори калониш. 10 ҳазор, 9 ҳазор. 9 ҳазор. Ам се танаш мо? Не ҳамаш аймон дизи лаймо. Ё чандиян ака дигариёш? Ёш 7 ҳазори, 7 ҳазори, ё 65. 6500. Ина буқоҳо. И чанд гуфти ака? 13 ҳазор. 13 ҳазор. Бозор чанд дора? 11.5. 11.5 кайс аст намитиши? Бқай ала бала. Нархи чанд ака? 10 ҳазор. Бозор чанд дора? Бозор 8.5. Бозор 8.5 кайс аст? Надодагиша ба филм. Да 8.5 додагиш нест. Ина бқа. 10 сомон. Ина бқа. Нархи чанд ака? 10 ҳазор. Бозор чанд дора? Чанд? 9500 кайсаниш надодаис аст. Ина бқа. Ина бқа. Нархи чанд ки ака? Нахани бозор чика 12. 12 хичу гуфтайсам, бозор 9.5 кас наметиянаш. Ина бқа. Нархи чанд ака? 14. 14 ҳазор гуфтайсаиш, бозор чанд дора? 12 12 200 надодаиш, а? Да 12 ҳазор 200 наметияш. Бқа. Нархи чанд ака? 12 ҳазор карагян. Надодаиш, да 12 ҳазор. 12 ҳазор додагиш нест. Ина бқа. Бақара хуб боқидагиян, ина бақара хитон. Ин бародар, ина ин бародар савдор дора, надодасанаш. Бқа. Нархи чанд ака? 11. Бозор чанд дора? 11. Бозор 11. Бқа. Бқа. Бқай зард. Нархи чанд ака? یه هشت نیم از اون باش خرابه. اینا. هشت نیم از اون. اینا هشت نیم هزارش کایسا. هشت نیم هزار. جای مشدگی هشت نیم هزارش میگم. تمام. مالادس. رحمت کلام بابی جان. اینا. اینا بکا. نرخ چند اکا؟ 10,000. بازار چند داره؟ بازار 9,500 شکایسا نداده ایشو؟ 9,500 نمیتونش. اینا بکا. نرخ چند اکا؟ 12,000. بازار چندش داره؟ 11؟ بازار 11 شکایسا. بکا. هفتصد کانش نداده است. هر دیش 18 چطور؟ هر دیش 18 نداده شو؟ ده 18 و 700 هر چه نداده؟ اینا بخو. اینا بکا. علا بالا نرخ چند اکا؟ 13 گفته سه بازار چند داره؟ بازار 11 نیم کایس است نمیتیش. اینا بکا. اینا بکای سرخ. ایشه چند کای اکا؟ 15 گفته سه بازار چند داره؟ هر چی جای چند کای؟ 15؟ هر چی جای 25 26. هر چی جای 25 26 کایسان با فیلم نداده شو؟ سیاه. نرخ چند اکا؟ 8 گفتسان. 8 نیم گفتسان نداده سایشه؟ ده 8 نیم نمیتیش. شما نرخ چند گفتسی اکا؟ شما چند گفتسی؟ 7 بلوک گفتم، 8 نیم گفتسان. بقای سیاه. نرخ چند اکا؟ 9,500. بازار چند داره؟ 8,000. بازار 8,000 نداده سایشه؟ 8,000 نمیتیش. اینا بخواه. اینا بقا. نرخ چند اکا؟ 8,5 گفتش. بازار چند داره؟ بازار 7,700 کایس هستش نداده سایش. اینا. اینا بقا. نرخ چند اکا؟ 7 میگو. بازار چند داره؟ بازار 63 کایس هست. اینا نداده است. 63 در 63 نمیتیشه؟ اکا دیدی؟ سودو. بقا. این نرخوش چندیان اکا؟ هم مقصد ایالا. ها. 7 نیمی گفته دو طرف 6 نیمی کرده است. بازار 6 نیم کایس است. اکم 7 نیمی میگه. ایوشی 6000 گفته است. 8000. 8000. 7000 کرده است. آها. یوش 7 نیمی. یوش 7 نیمی. اینا بقاها. یوش دیگه نه. نرخ در بازار حاجی شریف. بقای زرد. نرخ چند ای؟ 7000. 7000. بازار چند داره؟ 65. بازار 6500 شکایت است نداده است نشینه. بقا. برای تو. بقا. نرخ چند اکا؟ نرخ 6,500. ای بازار چند داره؟ بازار 5,7. 5,7 کایس است نمیتیشه؟ 5,7 روزی نیست. اکاش اینا بقای زرد. نرخ چند اکا؟ 6,000 میگم سودا کن. 6,000 میگم با سودا میشه. بازار چند داره؟ بازار 51. 500 کایس نمیتیشه. رفتن سیونکا کامد گوا. بقا. این نرخوش چندیان اکا؟ هم مقصد ایالا. ها. 7.5 гуфтесте. Ду тараф 6.5 кардесте. Бозор 6.5 кайсаст, акам 7.5 мега. А иёши 6000 гуфтесте. 8000. 8000. Бозор 7000 кардесте. Аҳа. Иёш 7.5. Иёш 7.5. Ина буқоҳо. Иёш дига на. Нарх дар бозори Ҳоҷи Шариф. Ина буқаи зар. Нархи чанд яка? 6000 мегум савдо кун. 6000 мега бо савдо мешавад. Бозор чанд дора? Бозор 51. 500 кайса намед. Рафтан съёмка кардаду гова. Буқаи зар. Нархи чанд ай? 7000. 7000. Бозор чанд дора? 65. Бозор 6500 кайсас надодайса машина. Ина буқа. Камера Салому алейкум. Нархи чанд яка? 7 мегӯ, бозор чанд дора? Бозор 63 кайсас ина. Надодайса 63, да 63 наметиша? Ака дидия? Савдо.